мегӯяд, модар ба суоли ин табиб ҷавоб дод, гуфт: мо худамон гирифтем. Табиб дар тааҷҷуб афтода гуфт: охир чӣ хел? Ин номумкин аст. Охир олимон 2 моҳ пеш як навигариро кашф карданд. Навигарӣ аз ҳамин иборат буд, ки ҳар касе мӯи сари тифлаки навзодро дар мобайни 40 рӯз гирад, майнаи сари ӯ хуб инкишоф ёфта, зудтар ба ақл мешавад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. ин навори моро то охир хуб гӯш кунед ва фикр мекунам ин воқеа бар шумо маъқул мешавад. Дар давлати Германия дар оилаи мусалмонон тифлаке ба дунё омад. Аҳлу оилаи ин хонавода дар 7-умин рӯзи таваллуд мӯи сари тифлаки навзодро бо мувофиқи суннати паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гирифтанду хайру эҳсонҳои зиёд карданд. Тифлакро пас аз чанд рӯзе ба беморхона бурданд, то ки аз назорати табибон гузаронад. Табиб пас аз дидани кӯдак аз волидонаш пурсид: мӯи сари тифлакро худи шумо гирифтед ё ин ки бе мӯи сар таваллуд шуда буд? Модари тифлак гуфт: худамон гирифтем. Табиб дар тааҷҷуб афтод ва гуфт: номумкин аст. Охир чӣ хел? Олимон 2 моҳ пеш як навигариро кашф карданд. Навигарӣ аз ҳамин иборат буд, ки ҳар касе мӯи сари тифлакро дар мобайни 40 рӯз гирад, майнаи сари ӯ хуб инкишоф ёфта, зудтар ба ақл мешавад ва ҳамчунин қобилияти дидани чашмаш хуб ба қувват мегардад ва барои дигар саломатиҳои узви баданаш навигариҳое кашф карда буданд. Дар асл, агар дар мобайни 7-умин рӯз гирифта шавад, ба мувофиқи мақсади кори хуб мешудааст, гуфту ба волидайни ин тифлак гуфт: ин навигарӣ ҳоло ба мардум, яъне ба омма нарасидааст. Шумо чӣ хел хабардор шудед? Гуфта пурсид. Ва табиб гуфт: ҳоло кӯдак таваллуд нашуда буд, шумо ин хабарро аз куҷо шунидед? Модари муслима гуфт: шумо он навигариеро ки акнун кашф кардед, бар мо паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам 1400 сол пеш аз ин навигарӣ хабардор карда барои муъминон суннат кардааст. Табиб ҳайрон шуда пурсид: 1400 сол пеш? Модари муслима ҷавоб дод: бале, 1400 сол пеш. Он Қуръоне ки мусалмонҳо мехонанд, ҳамон чизҳое ки айни замон рӯи олам ба вуқӯъ пайваст шуда истодааст.